муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. ассалому алайкум. дар шаҳри босонияи Панҷакент маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони даври шаҳрии озмунҳои фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман, донандаи беҳтарини китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ва олимпиадаҳои фаннии мактабачагон байни хонандагони синфҳои 5 ва 11 баргузор гардид. гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом дар ҳамин бора. имрӯзҳо аз ҷониби давлату ҳукумат барои боло бурдани сатҳи донишу малака ва завқи китобхонии шаҳрвандон озмунҳои зиёде доир гардида истоданд ва ғолибони ин озмунҳо бо сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ мегарданд. дар толори кохи ҷавонони шаҳри Панҷакент санаи 2 август маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони озмунҳои фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман, донандаи беҳтарини китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ва ғолибони олимпиадаҳои байни синфҳои 5 то 11 баргузор шуд. дар оғоз Парвина Нақибӣ, муовини раиси шаҳр, суханронӣ намуда таъкид дошт ки ҳар як ҷавони ин миллат вазифадор аст то доим дар омӯзишу рушд бошад ва тавонад баҳри пойдории сулҳ, зинда нигоҳ доштани таъриху фарҳанги бою ғании тоҷик намунаи ибрат барои наслҳои оянда бошад. аз ҷумла зикр шуд ки танҳо даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст 600 нафар муҳассилини муассисаҳои таълимӣ, коллеҷу донишкада, омӯзгорон ва намояндагони касбу корҳои гуногун дӯстдорони каломи бадеъро ҷамъ овард ва 107 нафари онҳо дар номинатсияҳои ин озмун ғолиб омаданд. дар даври шаҳрии ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман 23 нафар соҳиб истеъдодҳо аз ҷумла овозхонҳо, созандагон ва бастакорон соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гаштанд. ҷоизаву ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравиро Парвина Нақибӣ, муовини раиси шаҳр ва Мукаммалзода Шоҳида, мудири маорифи шаҳр ба ғолибон супориданд. яке аз ғолибони озмун дар суҳбат бо мо миннатдории худро ба роҳбарият ва ҳукумати мамлакат расонид. Қосимова Меҳробарин ҳастам, хонандаи синфи деҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 ба номи Бобо Раҷабзодаи ҷамоати деҳоти Ёрӣ ва инчунин иштирокчии фаъоли даври ҷумҳуриявӣ озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. дар соли гузашта аз рӯи номинатсияи адабиёти муосири тоҷик ва инчунин ғолиби даври шаҳрӣ озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти муосир дар соли 2022 мебошам. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо наврасону ҷавонон чунин озмунҳоро роҳандозӣ намуданд ва инчунин миннатдории худро ба раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода мерасонам ки барои мо ҷавонону наврасон чунин имкониятҳоро фароҳам овардааст. чорабинӣ бо суханронии Парвина Нақибӣ ба итмом расида. дар фарҷом аз ҷониби иштирокчиёни озмунҳо баҳри болидагии ҳозирини толор якчанд суруд дар васфи ватандӯстӣ пешкаш гардид. гузориши Солеҳҷон Нуралиев ва Шоҳсайн Солиҳов. қалби яке аз бонуи шинохта зани роҳбар, модари меҳрубон, роҳбари ташкилоти ҷамъияти занони Шарқ Шарипова Зӯҳро Низомовна аз табидан бозмонд. субҳи имрӯз маросими дафни яке аз занҳои шинохтаи шаҳр Шарипова Зӯҳро, роҳбари ташкилоти ҷамъияти занони Шарқ баргузор шуд. дар маросим Муҳаммад Содир Сафарзода, муовини якуми раиси шаҳр ва Облоқул Резоев, раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат иштирок доштанд. сараввал Муҳаммад Содир Сафарзода суханронӣ намуда ба оилаи марҳум аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамдардӣ баён намуд. Шарипова Зӯҳро 14 январи соли 1953 дар деҳаи ғусари ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ ба дунё омадааст. ӯ барои рушду нумоии ин сарзамин ва дар фазои худшиносиву худогоҳии миллӣ тарбия ёфтани насли наврас кӯшишҳои зиёдеро ба сомон расонидааст. хизматҳои шоёни ин зани заҳматкашу кордонро давлату ҳукумат ба эътибор гирифта, ӯро бо нишони Арлучии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон, медали хизмати шоиста ва сипосномаву ифтихорномаҳои зиёде қадрдонӣ кардааст. марҳум соҳиби 2 фарзанд ва 3 набира буда, дар таълиму тарбияи онҳо саҳми муассир гузоштааст. ҷасади ӯро дар оромгоҳи Сарикамар ба хок супориданд. ному хотираи неки ӯ ҳамеша дар қалби фарзандон, набирагон, хешону пайвандон ва наздикону дӯстон то абад боқӣ хоҳад монд.
гузориши Солеҳҷон Нуралиев ва Талабшо Тошев. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. сокинони ҷамоати деҳотӣ рӯдакӣ ҳар як порча заминро самаранок истифода мебаранд. мусоҳибаи мо идомабахши ин мавзӯъст. дар ин ҷо киштикор якум ваяш гандуми ҷав давра гирифтем, дуюм бор кишт, картошка, барои хӯроки чорво ҷорӣ коридем, семечка коридагим, качки якум патока мо канда гирифтем. бо аллакай дуюм патока мо уҷо коридем, лӯбиёгӣ. ҳар сол ҳама хел ҳосил мегирем. мо худои бихони бошона заминҳо ҳамааш якум категора, сеюм категора ҳамааш киштикор карда шудааст. мо роза ҳастем, коромо хуб аст. хел ки ҷаноби оли гуфтанд, мо як ваҷими ғанимро бо самаранок истифода мебарем. замини холӣ нест. ҳама вақт мо ҳар сол киштикорро ва вақти муайян, вақти дар кориш истифода мебарем. бар асари боронгариҳои зиёд шоми 2 августи соли ҷорӣ дар деҳаи миғдонаи ҷамоати деҳотӣ ёрӣ сел омад. бегоҳии 2 августи соли ҷорӣ тахминан соатҳои 17 дар деҳаи миғдонаи ҷамоати деҳотӣ ёрӣ дар натиҷаи бориши зиёди борон сел омад. чӣ тавре раиси деҳа мегӯяд, дар натиҷаи омадани сел гарчанде талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашуда бошад ҳам, талафоти молӣ аз ҷумла чорвои калони шохдор ба қайд гирифта шудааст. сел дирӯз омад, соатҳои қариб 5:30 омад. ҷӯйҳои деҳа вайрон кардаги дашт қати. ду хати оби водопровода вайрон кардаги. 3-4 гова об овараги оли аз дусетиш номаълум. беморхона ба зарали карон расидаги, хонаҳош ба об даромадаги, заминоша об зер кардаги, аварини састани бовараги, садамавӣ, ҳолати садамавӣ шудаги. хонаи мардума баъзиш ба даромадаги ва ҳамаш чинҷ, ҳама лойқаи об даромадаги. дар натиҷаи ин офати табиӣ роҳҳои деҳа зарар дида, бунгоҳи тиббии деҳа дар ҳолати садамавӣ қарор дорад. кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ҷои ҳодиса қарор дошта, гурӯҳи кори зарари офати табииро муайян месозад. бо ба даст расидани маълумоти бештар бо шумо дар миён хоҳем гузошт. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. то барномаҳои навбатӣ танзияту хонобод бошед. хайр.